ассалому алайкум дӯстон азиз, хуш омадед ба канали мо Мегабозор. Навори имрӯзаи мо чанд трактори фурӯшӣ, плуг, чизел, присеп барои тракторҳо дорем, ба баҳри шумо пешкаш мекунем. Дӯстон азиз, навора бо диққат то охир тамошо кунед, дастгирии моро фаромӯш накунед. Шахсоне ки дар канали мо Мегабозор меҳмон аст, хатман об нашавед. Шахсоне ки мошин, трактор, хона ва замини фурӯшӣ дорад ва мехоҳанд ки реклама кунад, марҳамат ба мо роӣ кунед. Рақамҳои мо дар рӯи экран. Дар канали реклама ройгон аст. Курси имрӯза 1000 рубл баробар аст 152 самонӣ. Марҳамат видеоро тамошо кунед. Мо у шумо якчоя навора сар мекунем. Бародарон азиз, як чашка кофе қатӣ тамошо кунед. Якум трактори мо трактор Т40. Трактор чизел қату якчоя фурӯхта мешавад. Трактор вом дорад, кор мекунад. Нархаш 35000 самон. Трактор қарор дорад дар шаҳри Ашт. барои гирифтани маълумот номер телефон 927 77 75 30 занг занед, савдо кунед. Присепи фурӯшӣ ду балони қафо нав. Нархи присеп 12000 самон бо арзон мешавад. манзил конибодон присеп дар ҳолати хуб қарор дорад. агар ба шумо присеп маъқул шудага боша, занг занед. номер телефон 928 10 80 38. сеюм эълони мо трактор МТЗ-80. трактор қарор дорад дар ҳолати хуб, 4 балонаш нав. трактор 100% ягон камбудӣ надорад. айҷош аккумулятор қати заводист мешавад. нархи трактор 80000 самон бо арзон мешавад. адрес Рашт. агар трактор ба шумо маъқул шудага боша, маълумоти бештар гирифтан хоҳед, занг занед. айсоби трактор маълумоти пурра гиред. телефон 938 86 10 93. чорум эълони мо трактор Юмизе. соли барорераш 1990. ҳолати хуб қарор дорад. нав мотор кардаги, ремонт шудаги. нархи трактор 28000 самон. адрес Панҷакент. ҳолати балонош средни. барои гирифтани маълумоти пурра номер телефон 906 66 77 78. панҷум эълони мо трактор МТЗ-80. соли трактор 1984 сол. трактор ҳолати хуби кори қарор дорад. трактор пули қати якчоя фурӯхта мешавад. нархи трактор 33000 самон. айни замон трактор қарор дорад дар шаҳри Қумсангир. барои гирифтани маълумоти пурра номер телефон 935 93 42 42. занг занед, савдо кунед. шашум эълони мо плуг 4 корпуса. ҳолати хуб қарор дорад. нархаш 9000 самон. манзил Бохтар, Қурғонтеппа. номер телефон 901 03 44 44. ҳафтум эълони мо присеп барои трактор. нархи присеп 18000 самон бо арзон мешавад. адрес шаҳри Душанбе. номер телефон 918 85 85 94. ҳаштум эълони мо плугу фурӯшӣ 3 корпуса заводской эронӣ. нархи плуг 10000 самон.
манзил шаҳри Душанбе. барои гирифтани маълумоти пурра номер телефон 909 94 02 00. нуҳум эълони мо трактор 28 ва каҳмайдакунак яъне кӯфқати якҷоя фурӯхта мешавад. ҳар душ ҳолати хуб қарор дорад. нархаш 32000 сомон бо савдо мешавад. суроға шаҳри Душанбе. барои маълумоти пурра номер телефон 111 14 14 87 занг занед, савдо кунед. دهم اعلانی ما چیزیل فروشی. دوستان عزیز نرخ چیزیل 4000 سوم با ارزان می شود. آدرس دوشنبه. تلفن 904 17 05 08. اعلان 11 تراکتور MTZ 80. تراکتور фурӯхта мешавад бо плуг, чизел ва канапакател. қати якҷоя фурӯхта мешавад. трактор дар ҳолати корӣ қарор дорад. трактор айҷош завадист мешавад. 4 балонаш нав. манзил шаҳри Душанбе. номер телефон 906 66 80 07. нархи трактор 60000 сомон бо арзон мешавад. اعلان رقم 12. پرس‌زنک فروشی در حالت خوب قرار دارد. خریدار انیق باشد با ارزان می شود. منزل شهر دوشنبه. نرخش 75000 سوم. معلومات بیشتر گرفتن خواهید. نمبر تلفن 919 73 73 10. زنگ زنید، سودا کنید. اعلان نوبتی ما تراکتور T28. تراکتور در حالت خوب کاری قرار دارد. با همه جاش 100%. هر سه بالونش نو. نرخش 30000 سوم با سودا می شود. معلومات پورا گرفتن خواهید. نمبر تلفن 907 73 66 59. زنگ زده معلومات بیشتر پیدا کنید. تراکتور قرار دارد در شهر دوشنبه. اعلان رقم 15. پلوگ 3 کورپوسه. نرخش 3000 سوم با ارزان می شود. سراغ شهر دوشنبه. نمبر تلفن 907 78 49 69.